тоҷикистон испанд набиёрен расия набиёрен ва дар ҳамин расияам агар дар хонаҳотон испанд дошта бошен илтимос гирем барен партоен истифода набарен. дар расия ҳамин чиза ғайриқонунӣ эълон кардагианд. кадом нафареро ки қаблан ҳамин испанд дошта боша испанд овардаиста бошад тоҷикистон статьяш мезананд ба ҷавобгариш мекашанд то аз 3 то 5 сола сурок гирифтест. яъне 2 моҳ пеш як бародари тоҷик хидмон аз тоҷикистон мошин қати расия омадеста буда кадом бачаҳои тоҷик хидмон зангш мезананд меган омадани чиди қа испанд гир қати биёр бечора ҳамун пайдари бозор 1 кило 2 кило испанд мехарад дар мошинаш мемонам мегира мебиёр. гуфтию гапои хеле баҷоӣ не ҳамин рӯи рӯшод бундагӣ намедониста бечора ки ин чиза дар территорияи Российской Федератсия ғайриқонунӣ эълон кардагианд ва бароварди ана маводҳои сахттаъсири статья мегирад. одаме ки ҳамин чиза дохили Россия кунад. ин бечораро меқапанд дар границаи Челябинск мебаранд маҳкамаш мекунанд. я чанд рӯз пеш сари судуш буд 3 сол срокш додиянд. барои чӣ? барои я испанд. ба ҳамин хотмос бародарҷонои азиз ҳуҷҷатакотона дуруст кунед, корҳои ғайриқонунӣ накунед. дар мулки Россия ки омаден сарактона хам кунед, кор кунед. бародарои азиз беҳудагардӣ накунед, шабгардӣ накунед, кӯчагардӣ накунед. хоб падару модароро зиқ накунед, отаву чоҳотона зиқ накунед. сара хам кунед, кор кунед, пула ҷамъ кунед, зане раве хона пеши зану фарзанду пеши ёру рафиқу дар тоҷикистон гуфтигӯ гапо хушу хурсандона зиндагӣ кунед.